ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратҳо менамоем. Дар студия ман Чер Маҳкамзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи стратегия ва барномаҳои давлатӣ талош намуда истодааст ки тавассути таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ ашёи хоми ватаниро дар дохили кишвар коркард намуда маҳсулоти тайёри дорои арзиши баландро ба бозор пешниҳод гардонад. Соли 2025 корхонаҳои саноати истихроҷ ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ ба маблағи зиёда аз 26 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд ки ин аз рушди бонизоми соҳа дарак медиҳад. Тафсилоти бештар дар гузориши Зоиршои Мурод. бунёди корхонаҳои нав ба афзоиши ҳаҷми истеҳсол, рушди содирот ва зиёд шудани номгӯи маҳсулот замина гузошт. ҳоло дар кишвар 17 номгӯи маҳсулот дар соҳаи саноати маъдан истеҳсол мешавад. ин дар ҳолест ки соли 1991 дар маҷмӯъ дар соҳаи саноати маъдан 3 номгӯи маҳсулот истеҳсол мешуд ки қисми бештари он ҳамчун маҳсулоти нимтайёр ба хориҷи кишвар содирот мегардид. имрӯз бо таъсиси корхонаҳои нав, истихроҷ ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ бо истифода аз технологияи муосир чанд марҳиларо гузашта маҳсулоти тайёри дорои сифати баланд истеҳсол ва пешниҳод мегардад. соли 2025 дар вилояти Бадахшон дар ин ва дигар соҳаҳои саноат корхонаҳои нав ба фаъолияти истеҳсолӣ оғоз намуданд ки маҳсулоти онҳо ивазкунандаи воридот мебошад. давоми солҳои 2022-2025 дар вилоят беш аз 140 коргоҳу корхонаи нав сохта ба истифода дода шуд. бо мақсади тақвият бахшидан ба раванди саноаткунонии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон соли 2026 ба ҳолати ҳозира 32 адад корхонаву коргоҳҳои истеҳсолие ки аллакай сарчашмаи маблағгузорияшон муайян шудагӣ аст ба нақша гирифта шудааст. ҳамзамон дар ноҳияҳои Ишкушим, Шуғнон ва парки дуввуми саноатӣ дар ноҳияи Рошқала корҳои сохтмонӣ оғоз гардиданд. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 912 коргоҳу корхонаи саноатӣ фаъолият намуда дар онҳо истеҳсоли 175 намуди маҳсулот ба роҳ монда шудааст. соли 2025 корхонаҳои саноатии вилоят наздик ба 14 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд. дар соли 2015 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 4,6 миллиард сомонӣ рост меомад. соли 2025 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 13,9 миллиард сомониро ташкил медиҳад. ё ин ки шумораи корхонаҳои саноатӣ дар солҳои 2015 577 ададро ташкил медод, дар соли 2025 бошад шумораи корхонаҳои саноатӣ дар вилоят ба 912 адад расонида шудааст. фазои мусоиди сармоягузорӣ ва дастгирии фаъолияти соҳибкории истеҳсолӣ нишондиҳандаҳоро дар соҳаи саноати вилояти Суғд афзун намудааст. бунёди 144 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ дар соли 2025 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро афзоиш ва дар таъмини 847 ҷойи кории нав замина гузошт. дар соли 2025 аз тарафи корхонаҳои саноатӣ зиёда аз 265 намуди маҳсулотҳо истеҳсол карда шуданд ки аксарияти онҳо ҳамчун маҳсулотҳои воридоти вазкунанда ва маҳсулотҳое мебошанд ки онҳо ба содирот нигаронида шуданд. аз вилояти Суғд ҳамчун маҳсулотҳои саноатии содиротӣ ба монанди маҳсулотҳои маъданӣ, семент, нахи пахта, калобаи пахтагин, консерваҳо ва дигар намуд маҳсулотҳое ҳастанд ки онҳо ба содирот нигаронида шуданд. соли 2025 дар доираи ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонии босуръат дар кишвар 400 коргоҳу корхонаи нав сохта ба истифода дода шуд ки аз ин 63 корхона ба шаҳри Душанбе, 85 корхона ба вилояти Хатлон, 144 корхона ба вилояти Суғд, 50 корхона ба ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва 54 корхона ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рост меояд. Зоиршои Тағоимурод, Баҳодур Қурбонзода барои барномаи иттилоотии ахбор. рушди саноат ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии кишвар ба ҳисоб рафта барои тавсеяи иқтидори истеҳсолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ заминаи устувор мегузорад. дар шаҳри Исфара ҷиҳати амалисозии ин ҳадафҳо бо азму иродаи қавӣ, ҷиддуҷаҳд ва софдилона чораҳои муассир андешида мешаванд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо.
дар шаҳри Исфара дар самти амалисозии ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо суръати кишвар тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мешаванд. Дар ин радиф ба таъсиси корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ, ҷойҳои нави корӣ, барқарор кардани фаъолияти корхонаҳои бозистода, истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо сифату воридотивазкунанда ва содиротӣ таваҷҷуҳи хоса зоҳир карда мешавад. Дар доираи ин ҳадафи стратегӣ саноатчиёни шаҳр тасмим гирифтанд, ки фаъолиятро дар татбиқи самараноки ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо суръати мамлакат татбиқи стратегияи рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои даври то соли 2030 рушди соҳа ва бештар намудани номгӯи маҳсулотҳои истеҳсолӣ, баландбардоштани сифат, ба роҳ мондани истеҳсоли намудҳои нави маҳсулот, харидорӣ ва васлу насби дастгоҳҳову технологияи нав ва ғайра боз ҳам тақвият бахшида шукӯҳу шаомати корхонаҳои саноатии шаҳрро барқарор намоянд. дар коргоҳ корхонаҳои саноатии шаҳри Исфара зиёда аз 52 намуди маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда мешавад. Агар барои таqqос гирем, соли 2022 дар шаҳри Исфара 26 намуди номгӯи маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда мешуд, ки ин дар давоми 4 соли охир ба 52 намуд расонида шуд. аз он ҷумла дар корхонаи коркарди консервагии Субҳи Ватан бошад, зиёда аз 40 намудро ташкил менамояд. 10 коргоҳ корхонаҳои саноатӣ сохта ба истифода дода шуд бо пешниҳоди 73 ҷойҳои нави корӣ. дар соли 2026 ба нақша гирифта шудааст, ки 13 коргоҳ корхонаҳои саноатӣ сохта ба истифода дода мешаванд. аз он ҷумла зиёда аз 105 нафар соҳиби ҷойи нави корӣ мегарданд. ҳамзамон таъкид ба пешниҳодҳои сарвари давлат дар корхонаҳои коркард ва бандубасти меваи хушк, ки саҳми онҳо дар ташаккули маҷмӯи маҳсулоти шаҳр сол аз сол зиёд мегардад, корҳои азнавсозӣ, таҷҳизоти технологӣ, таҷдиди истеҳсолот ва ба кор андохтани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ дар асоси истифодаи ашёи хоми маҳаллӣ анҷом дода шуда, барои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва содироти молу маҳсулот ба хориҷи кишвар тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. 11 корхона ба коркарди меваи хушк машғул буда барои зиёд намудани ҳаҷми содирот ва истифодаи технологияи нав тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мегардад. Танҳо давоми соли 2025 аз ҷониби корхонаҳои коркард содироти беш аз 49 000 тонна меваи хушк бо бандубасти замонавӣ ба роҳ монда шуд ва имсол ин нишондод зиёд карда хоҳад шуд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор. соли 2025 истеҳсоли гӯшт дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ нисбат ба соли 2024 110% ва истеҳсоли шир 102% зиёд шудааст. Татбиқи бо мароми барномаҳои давлатӣ, беҳтар кардани зоти чорво ва таваҷҷӯҳ ба парвариши чорвои хушкзод яке аз роҳҳои зиёд гардидани нишондиҳандаҳои соҳа маънидод мегардад. Ҳикматулло Назарзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. агар гусолаҳои маҳаллӣ бо вазни 18-20 килограмм таваллуд шаванд, ин таносуб дар гусолаҳои хушкзод ба 25-32 килограмм баробар аст. вазнафзункунии шабонарӯзии чорвои хушкзод низ нисбат ба чорвои маҳаллӣ аз 20 то 30% зиёд мебошад. ширҷӯшии солона низ аз чорвои хушкзод дар қиёс ба чорвои маҳаллӣ зиёд аст. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки чорвои сермаҳсул беҳтар аз чорвои каммаҳсул аст. таваҷҷӯҳ ба зиёд шудани саршумору беҳтар кардани зоти чорво имкон додааст, ки дар соли 2025 истеҳсоли гӯшт нисбат ба соли 2024 ба андозаи 109.2% ва истеҳсоли шир 102.5% афзоиш ёбад. чорвои зотӣ нисбатан дорои маснокӣ баланд буда, чорвои зотӣ дар як рӯз аз 35 литр шир медиҳад, ки аз рӯи нишондод ҳам нисбат ба чорвои маҳаллӣ 28 литр зиёд мебошад. агар яке аз роҳҳои афзун намудани маҳсулнокии чорво ва бештар ба даст овардани насли солим, пешгирии бемориҳои сироятӣ ва саривақт анҷом додани эмгузаронӣ бошад, роҳи дигар хушкзод кардани чорво дониста мешавад. чанд соли охир дар натиҷаи таваҷҷӯҳ ба зотпарвариву ворид кардани чорвои хушкзод аз хориҷи мамлакат
дар баробари саршумор сифати чорво ҳам беҳтар гардида аст. Таҷрибаи олимони соҳа низ дар самти хушкзод кардани чорво натиҷабахш ва самараи дилхоҳ ба бор овардааст. ин имкон додааст ки дар соли 2025 саршумори чорвои калон нисбат ба соли 2024 ба андозаи 136% зиёд шавад. айни замон дар ҷумҳурӣ майли аҳолӣ ба парвариши чорвои зотӣ бештар мегардад. ҳамасола ҳангоми баргузор намудани фестивалҳои фурӯши чорвои зотӣ дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ мо мушоҳида менамоем ки майлу рағбати аҳолӣ ба парвариши чорвои зотӣ бештар гарда истодааст. طبق معلومات اموری عین حال زیاده از 92% سرشماری چروای کلان و 82% چروای مایده به بخش اهالی راست می‌آید که حالا هم از روی وزن زنده و محصول نوکی با طلبات استانداردی زود چندان جوابگو نیست. با نظرداشت زیاد بودن چروا در دهات اهالی را ضرور است از دستاوردهای علمی استفاده برده چروای خود را خوشزاد نمایند. бо дастгирии ҳукумати кишвар дар деҳоти ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хӯросон чоҳи амудӣ бо дар назардошти захираи 50 куб оби нӯшокӣ ба истифода дода шуд ки аҳолии деҳот минбаъд аз он истифода менамоянд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо ба кор андохтани чоҳи амудӣ дар ноҳияи Хӯросон 4000 аҳолии деҳаи Чорбоғи ноҳия бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин гардиданд. ин иқдоми наҷиб дар заминаи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва восати корҳои бунёдӣ бо саҳми мақомоти маҳаллӣ, масъулини хоҷагии манзилию коммуналии ноҳия ҳамчунин дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд амалӣ гардида мушкилоти норасоии оби нӯшокиро дар ин деҳот бартараф намудааст. чоҳи амудӣ имрӯзаи мо чуқуриш 120 метр ҳаст. дар як соат 43 метри куби об истеҳсол мекунем, яъне ки ба аҳолӣ тақсим мекунем. захираи оби нӯшокӣ мо 50 кубро ташкил медиҳад. дар ҳолати набудани қувваи барқ ё ин ки боришот мо ҳамин захирае ки обе ки мекунем 50 куб мо ҳамира метавонем ба аҳолӣ тақсим кунем. бо оби нӯшокӣ таъмин намудани аҳолӣ яке аз масъалаҳои асосии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта, ҳамасола бо ҷалб ва амалӣ намудани нақшаву лоиҳаҳои обтаъминкунӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар сокинон бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин карда мешаванд. қаблан сокинони ин маҳалла аз норасоии об то ҷое танқисӣ доштанд ва имрӯз бо амалӣ гардидани ин тадбир аз оби нӯшокӣ таъмин гардидаанд. тибқи иттилоъ сохтмон ва васлу насби ин дастгоҳи таъминкунандаи оби нӯшокӣ 3 моҳ идома ёфта, ҳоло бо дар назардошти тамоми талабот пурра бунёд ва мавриди истифода қарор дода шудааст. ҳамзамон дар ин иншоот 30 панели офтобӣ бо иқтидори истеҳсоли 16 киловаттсоат барқ насб гардидааст ки дар ҳолати мавҷуд будани маҳдудияти нерӯи барқ фаъол гардонида шуда дар ҳама фасли сол сокинонро бо об таъмин менамояд. нашъамандӣ ва қоҷоқи он ҳамчун зуҳуроти номатлуби аср ҷаҳонионро ба ташвиш оварда мубориза алайҳи он дар мадди аввали фаъолияти давлатҳо ва созмонҳои бонуфуз қарор дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи нашъовар бахусус дар сарҳади давлатӣ назорат пурзур мегардад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. 10 феврали соли 2026 тахминан соати 1:20 дақиқаи шаб дар ҳудуди минтақаи хизматрасонии дидбонгоҳи сарҳадӣ дар қади қисми ҳарбии 0307 раёсати қошонҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон воқеъ дар ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ 4 нафар қочоқбари афғон сарҳади давлатиро ғайриқонунӣ убур намуда аз ҳудуди Афғонистон ба хоки Тоҷикистон гузаштанд. дар натиҷаи гузарондани амалиёти ҷангии хизматчиёни қошонҳои сарҳадӣ масири ҳаракати ҷинояткорон муайян ва қочоқи маводи мухаддир дар ҳаҷми махсусан калон пешгирӣ карда шуд. як нафар қочоқбар Авалмир Валади Абдулҳаким тахминан 45 сола сокини қарияи Майдапатаи Вулусволии дар қади вилояти Тахори Афғонистон боздошт ва аз ӯ 46 баста маводи мухаддири нави ҳашиш мусодира гардид. ҳамчунин аз ҷои ҳодиса 2 адад камераи резинӣ дарёфт карда шуд ки қочоқбарон ҳангоми убури ғайриқонунии сарҳади давлатӣ аз он истифода бурданд. ба аъзои боқимондаи гурӯҳи начаҷалоб муяссар шуд ки бо истифода аз торикии шаб ба самти
محصولات افغانستان فرار نمایند. وابسته به دلیل مذکور از طرف کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان با دسترسی مدعاهای 200 289 و 335 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. در پرتغالیا بر اثر آفت طبیعی 56,000 نفر به‌برق مانده، 7 نفر دیگر به هلاکت رسید. داومی چند روزی اخیر مراکش دچار آبخیزی‌های شدید است. شرح این و دیگر خبرها از خارج کشور در گزارش نوبتی. در شمال مراکش آبخیزی به عمل آمد. سببی به عمل آمدن این آبخیزی باریدن باران‌های پی در پی در همین منطقه می باشد. بیش از 150,000 نفر خانه‌های استقامتی خود را ترک نمودند. 4 نفر به هلاکت رسیده، 1 نفر دیگر به نام و نشان گردید. 40,000 نفر به جای امن کوچانیده شدند و در خیمه‌های موقتی آنها را جایگیر کردند. یادآور می‌شویم که این اولین آبخیزی در مراکش نبوده. در یک سال تقریباً 2-3 بار مراکش با چنین آبخیزی‌ها دچار می‌شود. طبق معلومات مرکزی اروپایی سیسمولوژی در کوبا زمین‌جنبی با قوه 5.5 بال به عمل آمد. مرکزی زمین‌جنبی را در عمق 15 کیلومتر در شهر گوانتانامو ارزیابی می‌کنند. گوانتانامو یک شهر کلان با اهالی 2700,000 نفر در کوبا واقع است. درباره ففتیدگان و خسارات رسیده زمین‌جنبی به این منطقه معلومات وجود ندارد. در پرتغالیا پس از طوفان 56,000 نفر به برق ماندند. در بعضی از منطقه های کشور خانه‌های استقامتی قسماً خراب گردیدند. راه‌های ماشینگرد و راه آهن تا مدت بسته بودند. بر اثر این طوفان صدمه‌های عظیم نقلیاتی در راه‌های ماشینگرد به عمل آمدند. 7 نفر در نتیجه این آفت طبیعی به هلاکت رسید. طبق اطلاع مقامات ضرری رسیده طوفان در این کشور تقریباً 4 میلیارد یورو را تشکیل می‌دهد. در پرتغالیا برای برطرف کردن این آفت طبیعی تکنیک های مخصوص فعالیت کرده ایستادند. اگنتی آب و هواشناسی کشور درباره بارشات از معیار زیادی باران در روزهای نزدیک هشدار می‌دهد. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت باشید.